Салом духтарои хушрӯ, салом ба ҳама. Як видео пеша ин қисми якум ман шумода дар бораи духтани вытичка нишон намудам. Акнун дар бораи остин часпонӣ. Ман чӣ хел вытичкаро духтем, чӣ хел роҳи осон шуд, чӣ хел лави доман кашол наомад. Ҳамаи ҳами наёя гуфта, ҳамаи ҳамёра ман фаҳмонда будам духтаро, ки чӣ хел бояд пеши доман калон наёяд, чанд сантиметр бояд зиёдӣ гирем. Акнун таи кашро пора мекунем. Вақте болои ҳам мехонем, кетфа чен мекунем. Кетфи ман 6-7 мондум. Баъд нигоҳ кунем, ки анами дарзотон тоғри боша ҳамаш. Таи каши мо 22, ровно 22 монда баридеста. Ман акин ай болош яборига чен мекунам. Старатся мекунам, ки кокеткаи болора пештар кашам, барое ки ай пушт анаҷара пештар мекашам, ки иҷа чиқиртар биёяду пушта камтар бибарам, барои дастоша пеш карданда тангӣ накунад. Вақте ки буриде, бо метавонед камакак пешака чиқирак биковед, фақат пешака. Анамҷаш бояд камакак чиқиртар биёяд, барои датана пуштан лишнӣ нашавад. Қариби 1 сантиметр мебарем. Вақте ки буридем, метавонед яборига чен кунед. Анакнун ин тарафшам ҳамхел дар пештон рост меховонед. Старатся кунед, ки анаму дарзе ки дарзи барай ку хора ва пешу пушт хеле кушодӣ накунад. Ҳамаш якчен бояд бошад. И тарафшам ҳамихел духтаро. Китф бояд 6 биёяд, ман 7 монда. Таи каш 22. Пешакшам ҳамихел чиқир мековем. Духтаро бо диққат нигоҳ кунед. Ами ваяй осонай духтанаш. Духтани ман қин нестай. Барое ки ҳар дафъам ҳами одно и то же видео накунам, бо оста дигар чизҳоя ки шава партофтан дар кора. Ҳатто фақат кокетка часпонӣ, фақат ҳатто ами прямой ман шумода нишон медиҳам. Видеои пештараро дурои тамошо кунед, духтарои хушрӯ. Ҳамаш ҳастай, ба худо тамошо кунед. Баъде ки нафаҳмиден, наёфтен, хай метавонед бинависонед. Ман мисол бо ҷавоб гардонда метиҳам шумода. Лекин ҳамаи ҳамин видеоҳо ҳастай. Такрор ба такрор омадагӣ ай видеои ман. Ана акнун остина пора мекунем. Остини мо 3/4 мақсад на дароза, на калта, мобайн. Пеш ай остина пора кардан, аввал кушодиша пора мекунем. Кушодӣ ки ай таи каш мешавад наминҷа 18, ман 20 гирифтагиам, 2 сантиметр зиёдӣ мондагиам. Бисёриам хеле чен мекунам. Ман чен намекунам, ман хеле рости гап мекашам ҳамхел. Анаҷара барои занакои банди дастшон паҳм ман ғафстар мемонам. Ивози бориктаракай, мақсад харобтаракай, оқа ҷинҷаки бисёр намебиёяд. Анамҷа старатся кунед чиқирак биёяд. Анами чиқирак роля бозӣ мекунад барои кашиш надодани киртасини қафо. Ана чен мекунем, 22-ро ёфтем. Ҳаққи духта мемонам 1-2 сантиметр. Боқӣ мондаш ҳаққи сборка, чур посадка мебиёяд. Хеле сборкаи бисёр не, камакак хеле хиёл мекунем, ки ай дурун серчимчимакай, вақте ки ай рӯи клечка монда, ай тарафи ростанагӣ нигоҳ мекунед, ҳамун ҷинҷаку нестанд. Ман рости гап чен намекунам, қолаб надорам духтаро. Бисёрш мегӯянд қолаб, иҷаша чӣ хел.
ман банди даст айбуло нишонам ка анамҷара нигоҳ мекунам тамом банди даст. Агар ҳаваям нафаҳмед духтарон банди дасти ҳамун клиентона чин клиент мефаҳмед, баъд размер мемонед қадагиша мисол. лави остинам хеле ҳамаша духтар тайёр мекунем. лави остин, бари остин, старайся кунем ки остин иш аиш буромадагӣ набоша, ҳамаш ячин. Барое ки шумо лишни монда пора кагнесем ки вақти пора карданда ҳамаш яхела. Ана яхелш мега ки медӯзам остин ва калтадарозӣ меша. Анами дарзе ки бара медӯзем ку агар айболо дарозӣ карду ба бо шумо ӯ дароза бириден остин хато мебиёяд. Баъди духтар мана хел нигоҳ кунед да пештон пешам чихел мондагиам тарафи дарз айболову ҷои остин мондагӣ айдирн тарафи чапаш ай тарафи ами чихел ки мондагиам ку ай ҳами тараф сар карда ду қатор сборка ёки то нест фарқш неста ай тарафи берунам ки духтен ду қатор сборкара духтан якумш лавлави ами строчкаи падлапкае ку таги ҳаваи қати медӯзем. Падлапка бояд ай материал наброя. Ҳар ду тараф бояд ячин даг ҷои тамом сарш дага ай тарафаш и тарафшам ай ҳамун рости ҳаваи тамом мекунем. Дуюм қаторам лапкара ай мобайнам хе мемонем ки дар мобайни ду ришта чин я лапка ҷо гузара и 1 сантиметр мешавада. Ҳамун расчёте ки дар китф мондагием ҳамун дарз вақте ки часпонданда ай болои ҳамун ай мобайни дута строчка шумо медӯзем. Ҷинҷака кардем фарқш нест як кадом тараф. Ина расечкаи мобайн бояд шумо мобайна бидонем куҷое. Нешам ростана мекунем ростана ай тарафи нигоҳ кунед чихел ховай. Ман ай тарафи чапа медӯзам. Гуфтастам ку ай тарафи берунам дӯзен ҳеҷ гап нестай. Не ки старайся кардан дар коре ки вақти ҷинҷак кардана ҳамун риштаеро кашен ки баъд вақти кажданда хато нашаваю и баста нашава. Нешам расечка духтум. Ана ки пеш ай часпондан аввал дарзои бидагима мустаҳкам мекунам. Гарлавинаи пиштша мечаспонам аввал барои дар вақти духтан ин наҷма. Баъд сари китфам то сари китфам мерам, сари китфам сахт мекунам ки дар ини духтан остина хе кашида медӯзем кушода нашава дарзо. Таи каша ки бириданда мо биридем ку инҷа кушода меша закрепка кушода мешан ай сар закрепка мемонен. Инаи дарзи барай ай қад камакак закрепка мондам. Ана ки нигоҳ кунед дарз бояд утюг карданда вақте ки медӯзем утюг тарафи қафо кунед дарзо бояд тарафи спинка нигоҳ кунад тарафи пиштак нигоҳ кунад. Ҷинҷака бо диққат нигоҳ кунед. Вақте дар дастон рост меқапен дарз дар мобайн ана тарафи дасти чап тарафи дасти рост риштаи тарафи дасти чапа нев риштаи тарафи дасти рост ай боло дуташа гирифта дутай фақат болоша фақат ай тарафи дасти рост барое ки часпондандам ҳамин хе оста оста мо ҷинҷака ҳамин тарафҳои мекунем. Шумо ай тараф агар бикашен ҷинҷактон айси меброя. Дута риштара манам хел дутаи болоша дутаи пой ай мисол ай риштаи поёна неву дутаи риштаи болоша мекашем. Аввал ҷинҷактон манам хел туп мекунен. Олиҷа рост кардагӣ неста просто ҷинҷака оварда рост мекунен. Эҳтиёт шавед ки ай и тараф наброрен ай тарафи дасти чаптон наброя. Ана ки чӣ хел ман ина мечаспонам. Мана остин дастона ай дирн ай какетка ай даҳни кирда дирорен манам хел диден ай остин брорен дастона анами дарзе ки дар барай ку утюг карда гуфтам ку тарафи пушт бояд ана ки хорава ай и остин бошад духтаро дарзаш бояд тарафи дигар тараф нигоҳ кунад. Ҳамин хеле ки дарзо болои дарз набошанд просто ҳамин ҷои духтагиш мобайн ба мобайн туғри ғалтаву анами зиёдтиҳои мондагиҳо
болои ҳамна ки тай каш ғафс мешава бо остина хеле кашиданаш мумкина. Ана бинед як тарафаш ана мехе бинед чӣ хел мондагия дар мобайн монда ай мобайн ай ҳамун ҷое ки қапи дендаастон қати ози духта оста оста то ҷое ки ҷинҷакния сар кардем ку риштаҳо сар шудан то ҳамҷара медузен стараса кине ки остинам камака кашида дузену таи кашам то анамҷара медузен ҷое ки ришта ҷинҷакния сар кардем. Баъд остин вақте ки мемонен духтан болои ҳам анами остин наброя ягон майда зиёди ранги лишни наброя ҳамашам хе гирдобаргирд як чен мо ҷа лишни мондагӣ нестем ягон чи иша ай иш наброрен ами чӣ хеле ки ҳаста ҳамаш бояд лави қидиш қатем хе туғри биёя мобайна ки ёфтен строчкара ҷои тои закрепкара ёфтен китфда туғри мекунену ана боқимондаи ҷинҷака баъд кушодан мегирен оста оста байна бо и дасти дигар чилик то қапида истен ки наҷма донем ки мобайн сборкаш тарафи иси наёя. Баъд кокеткара диден набровардам мақсади гап ки остин набромад бо абрана анахе кашида дурун овардан мега ки ами лабаш туғри биёян ҳардаш як хел бояд биёя. Ана ҷинҷака айдарин чиликотон қади хе монда мекашем ду тараф зборка дар дурун кушода мешава русиқати моро маълума посадка мегуфта посадити гуфта мефаҳмонда қим буд бо мо учу қати вақт рост мекардем ам посадкаро учу қати рост мекардем. Шумо метонед зборкара камтар ки боша вақте ки дута ҷинҷака давонден и чилики дигар тарафи чиликотон қади хушрӯ қапем бо таги мошина надорен чиликотона хушрӯ оста байни ҳаними дута зборка шумо бояд ҷинҷака дарзтона бидавонен и айдарун камака хеле ҷинҷакдор мебиёя вақте ки ай тарафи берун нигоҳ кунен ҳамун ҷинҷакҳо нестанд духтаро. ҳамашон хе наброрен оста оста шумо дар мефаҳмондистам агар не тез медухтум гуфтум барои вале бо якду ҷоша камтар дар тез мондагиам видеора барое ки минуташ биёяд бисёр шида буд камакак як хел ҷоша тез дар мондагиам сёмкаша духтаро гирд ба гирд медузем. ана бинед айсини дурун зборка ай тарафи дарун вроди зборкаш ҳаст но ай берун нест анаму ду риштае ки ҷинҷака давдем мекашем мегирем риштое ки мондагӣ аю тарафшам кашида мегирем тоза када зборка када стараса кунем ки духтаро остина ду қатори бидузен барое ки остин тез мекана ки ҳамун як кас ки пӯшид бар падарут раҳмат бига як вақт гоҳи кашошон кандагиай барои ин ду қатори дузен як қатор духтен диден ки хушрӯ омадагиай гирен дуюм қаторам давонен лавлаваш қатӣ баъд аверлок бизанен. Ишам ҳамин хел духтаро аввал ҷоро дарзора мустаҳкам мекунем ҷои китфа аз тарака барикиртара якбори дига закрепка монда баъд ҷинҷакма медавонам баъде ки туғри кардам анакун ҷинҷак ки тайёр кишид часпонданда медуроем часпондан ай мобайн сар меша дарза болои дарз монден як тарафаш дарзи ай қад бояд қафо нигоҳ куна дарзи остин бояд пеш нигоҳ куна гирд ба гирд медузен то пеши дар риштаҳое ки сар кардем ҷинҷак омадан ҳамҷа мебинед мобайн рассечка бояд дар китф туғри биёя ҷинҷактона кушодан мегирен оста оста байни дута строчка духта меравем вақте ки то мобайн наомаден исаш дига туғри мешава худаш кушода рафтан мегира то чен дар кори то там остина уже гирдобагирд худаш дар дураш туғри мешава чен мешава.
ҷинҷакҳоро бинем як ососта кушодан мегирам. Стара сакрен духтаро ку вақте духтар насиндирин ҷинҷака мезанам ки ранги складка иш да боло иш духтагӣ на ҳамура кушоен ки ай болош кушода биёяд. Мақсади маро фаҳмидем ки мақсад ҳамура складка накунен. риштои зиёдиша гирифтам партофтам ҳамун риштое ки ҷинҷак давонда будам. ина духтаро ҳозир дар маникин мепӯшонем нишон медиҳем. Дубори ҳатман будузем духтаро дубори будузен аверлок зада баъд плечик мечаспонен. Мана духтаро китфо бинед чӣ оли ман да оли вай мондагӣ нестам гуфтагӣ бар ин плечик мондагӣ нестам дар маникен бинед чӣ хушрӯй истода шинам ина сборка надора. Ай синдрин сборка метов ай берем бинед сборкаш неста. раҳмат духтарои меҳрубон, раҳмат духтарои хушрӯ ки канали маро омада шумо тамошо мекунед, комментарияҳо менависонед. Ба ҳаматон бурдбориҳо хоҳонам.